Ассалому алайкум ёру дӯстон муҳтарам ҳаводорои канали мо. Баҳри шумо имрӯз ҷумъабозане ки молбозори дуюм участкаро ба навор мегирем. Ҳозир аз назди ҳамин сехкавои масчо, яъне ки шаштики тахтачаи масчо будааст. Ҳаминҷа якбора ҳавиам як нишон дода мегузарем ки дӯстон рақамҳо барои заказҳо бошад агар 92 706 00 33. Имрӯзҳо дар ин минтақа боз барф ворида истодааст. Ҳоло бошад имрӯз рубли русӣ баробар аст 141. Рубли русӣ каме болову поин шуда истодааст. Яъне ки дирӯз 140 буд, имрӯз бо 141 нишон дода истодааст дар он обмен валюти Эсхата. 10 феврал аст имрӯз. Барои шумо аз ин нарху наворҳои гову молҳои бозор каме ҳам бошад навор мекунем. Ин сементали ба зебак бозор буд ронсода. Ани гузичири 500 сомон харид. 27,5 савдо шуд бо қачи майда. 27,5 ин бо қачиро бозор 53 карас надодем. Ани бо қачиро бозор 3000 карс доданд. Ин намудаш аз оқибаш будааст. 3000 карс. Мани 5400 бе надодем. Хуноҷим буда. Буғуз нест ая? Буғуза? 5400 аш карда надодааст. Мисолачи модари 23 карас бозор. 2300 аш карда надод. Мода 26 кард. 2600 намудаш аз оқибаш. Аз ҳисоби ҳавои хунук ин одамо ҳозир наву мисолиям то одам неста бозор. Мани буқача аз сементал гирифтагӣ дар ранга зар шуда 52 кард бозор надосода. Буқача мана ин намудаш аз оқибаш. 5200 надосода. Буқачаро 53 бе надосода ҳисобиш. 5300. Тинҷа ко? Буқачи 67 вариант. 6700 сомонӣ. Моҳи ҳафташ будааст. Ҳафти ҳашт, 8 моҳа будааст. Намудаш оқибат. Хуноҷини 7 моҳа буғуз 7200 кас. 7200 кас надоста. Ин намудаш оқибат. Ҳамаи 100 сомон чиқимаш мегирам 72. 1200. Ин 36 сомонӣ кило баркаш кардам. Ки чанд килои бурод ба ҳавай нархаш мешавад. Агар он кас чанма дошта бошад, агар медонад ки чанд кило ҳай чанд сом 36 сомонӣ нархаш кард. Мани буқачир 11 карсодааст. Ҳозир савдо дорам. Ин 85 надосод будааст. Бозор ҳозир ин аз сари бозор 85 карас. То охири бозор маълум не чӣ мешавад. Буқачир 14. Яъне якташ дуюмаш ҳардуш 14 000 касидааст. Чанд пул дудӣ ам На? Бо дорам фурӯш кунам. Яъне буқачи аллоро 7200 ба надосад ҳисобиш. 7200. Яъне буқачи 10 100 ба надосад ҳисобиш. 10 000. Рав 10 200. 10 200 гирифти. Дӯстан нарак гирифти медодем. Ман мегирам шу. Дили пишон дорад. Я бор бикше инҷоре. Мехонаважин 62 карсад аст бозор. 6200 сомонӣ карсад аст, надосад ҳисобаш. Қисир будааст, мана ин намунааш аз охириш. Қисир. 6200. Мани ғуноҷин қисир будааст 7000. 7000. Намудааш аз охириш 7000 карсад аст. Яъне гови қисир 10 300 караст бозор. На шир дораду, на бача. 10 300-аш карад. 10 300. Ана ин ғуноҷини сементали 13 караст бозор. Буғуза я? Не, қисира. Қисира аст, қисир будааст мана. 13 караст бозор, на? Қисир будааст. Сементали қисир намудааш аз дошта мана. Ранги буқа. Яъне гови якти зоидиги 3000-аш касад. Бозор 3000-аш касад, якти зоидиги будааст. Ин дута гов будааст, ҳарчи 12,5 касадааст бозор мона. Ин якта ин дута вияш ба бачаш буда. Ҳар сеша 12,5 касадааст бозор. Ани гови очи бача 83 83 кардем. Ин якта бачаш буд 2 моҳа буғуз будаш, 5 литр шир дошт. 5 литр шир дошт. Бачаш мурда. Ани очи бача гови пир бошд, 4000-аш касад. Бачаш нара ё мода? Бачаш мурда буд. 4000 надошт. Яъне гови очи бачаро соҳибаш 8,5 гуфтадааст. 8,5. Яъне гови қисир 6,5 караст. Соҳибаш қисир гуфтааст, фурӯхтидааст. Намунааш адо. Чанд литр шир дора? 66. И буғузако қисир 66 ғуноҷин қисир 66 кард. Лакин бро. Мани гови қисир 56 кард. 5600. Моли дуюм участка 56. Инҷа намудаш аллоҳ. 7000. Ани буқачи хушрӯ 68 карсада, соҳибаш надосуда 6800 ба ҳама. Намудаш аз охираш ман. Ин буқачи чанд шуда ко? 6000. Буқачи 6000 сом. Ин чорт қушқорчаро бозор 6300 карданд. 6300 сомонӣ чорт қушқорча. Номдош азор қуш. Тинҷаре ко? Мани қушқорчаро бозор 3600 карданд. 3600 сомонӣ. Не досода, а? Виш чӣ? Ман модаҳа? Чандаш кардан ина? Ина бо палангиш ҳардуш 4000. 4000 2000. Ду қушқор 2000 кардем. Ина 3600. Ин далоле бозор меонда оянда. Ҳоҷи бобо чанд харида қушқорчара? Ҳоҷи бобо вақти суханшон нест. Ани қушқор бозор 1850 соҳибаш надода. 1850 надодиям. Чанд мушия 2000 айдия. Қушқорро 2300 кардем. И қисри чӣ? Нарх накардем. Қисра не 2300 кардем. Ани буғуз будан ин солиқо. Дуташ 14 кардем, якташ 12. Буғуз будан. Ҳоҷи чанд шуди қишқо? 2500? 2500 мегӯд соҳибаш қишқоро. Надоди ана? Бахшиш 2500 бо надода соҳибаш. Ана қишқор бозор 23 караст. Надода соҳибаш. Бир кори хайр айди, а худохоҳ. Ана қишқорро 250 караст. 2250. Чанд? 28. Эй, 28 пас. Ҳамин 2400 харид. Барои зодгирӣ буда 3000 гуфтода соҳибаш. Гапош. Пулаш ба рахт нест. Солиқ дуним савдо шудааст. Веш чӣ? Веш чанд кар бозор? Ҳардуш 44 кард. Ҳардуш андарайдигар 4400 кард. Нак як дуним фурӯхтем. Ин қушқор барор ҳамаш 18 гуфтодааст. 18 шу кардам. Ин буд дӯсто, барои шумо аз нарху навоҳои бозор каме ҳам буд навор гирифтем дӯсто. Видео маъқул бошад, агар ҳатман фикру андешаҳоятонро дар зери навор мегузоред ва обуна нашуда бошед, агар ҳатман обуна мешавед. Ана бузи буғуз буда 600 караст бозор. 600 сомон. Ин такачара 500 караст. 500 аш кард. Ани барачи навшидигир 250 ба надосод буда бо соҳибаш. 250 сомон. Чени гурба? 10 рӯза. 10 рӯза. Зинда монда на. Ин фақат мевара дар пешки мемонад.